Реком Инстаграм я фишкаи наваҳои кад шумо метавонед ки дар ҷои контактитон ватсаптона добавид кунед. Ира чӣ хел мекунанд давомша тамошо кунед. Кнопкаи навгуфтагим дар инҷа пайдо мешавад. Сол главни медироин ягон каздае ки добавид кунед контакти да меҷиқин на ватсап меҷиқи рост дуруни ватсапш мепара. Ира чӣ хел добавид кунед моз нишон метиҳам. Главни медироин редактировать профил да меҷиқин. Инҷа ҳастаи способ связи. Ин инҷа пайдо шудеге. WhatsApp, иҷа WhatsApp бизнесе. Барои WhatsApp бизнеса ай Play Market скачат кардам, просто WhatsApp бизнес мезанед, скачатш мекунед, регистрация мекунед. Онҷа номротон пайдо мешавад. Чап мезанед, отправить код мекунед, код меяд, шақ кода мезанед. Всё, ҳамақа кора мекунед, шумо да уже да уҷатон чизи нав пайдо мешавад. Агар да ҳамин видеоро мекунед намашаву, шумо да уже як кнопкаи нав пайдо мешавад, да уҷа я связатсияи нав пайдо мешавад. Аз баски зурбат нақл кардам, лайк айдад набред.